салом алайкум ба ҳама подписчикои канали Авто Душанбе. Дар навори имрӯзаи мо якчанд намуд мошинҳои Opel мебошад, ки бо хости дили шумост. Касоне ки дар канали мо бори аввал ҳастанд, аз онҳо эҳтиромона хоҳиш карда мешавад, ки дар канали мо обуна шудан ва дар видеоҳо лайк монданро фаромӯш насозад. Дӯстони азиз, дастгирии шумо пешравии ҳар яки мост. пас дар канали мо обуна шавед, то аз видеоҳои мо бохабар бошед. Агар ҳамин навори имрӯзаи мо 300 лайк гирад, видеоҳои нав ба навро пешкаши шумо мегардонем. рақамҳое ки дар рӯи экран мебинед, мошинҳои фурӯшиятонро танҳо дар ин рақамҳо дар WhatsApp ё ин ки имо раон карда метавонед. боқӣ дар паноҳи Аллоҳ бошед. дастгирӣ кардани моро ҳам фаромӯш насозед. Якка мошини фурӯши мо Opel Antara мебошад, ки соли бароришаш 2011, объёми мотор ДВД, сӯзишвориш дизел, коробка педачаш автомат, растамош кашидагиай. дар ҳамҷо соҳиб мошин гуфтааст, мошин дар ҳолати беҳтарин қарор дорад. мошин камбудӣ надорад, задагии пусидагӣ надорад, яксола ҳуҷҷат дорад, салон, кожник, кондитсионер кор мекунад. қарор дорад ин мошин дар Абдураҳмони Ҷомӣ. нархи мошин 65 000 сомонӣ. ба рублиу зира гардонем 418 000 рубл мешавад. телефонҳо барои тамос 892 582 215 89. танҳо WhatsApp. маълумоти бештарро аз соҳиби мошин дастрас намоед. даям мошини фурӯши мо Opel Vectra B мебошад, ки соли бароришаш 1999, объёми мотори 1.6, сӯзишвориш бензин газ, коробка педачаш механика. дар ҳаминҷо соҳиби мошин гуфтааст, дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. маълумоти бештар бо телефон ягон камбудӣ надорад. қарор дорад ин мошин дар шаҳри Кӯлоб. нархи мошин 40 000 сомонӣ. ба рублиу зира гардонем 257 000 рубл мешавад. телефонҳо барои тамос 985 60 01 11. маълумоти бештарро аз соҳиби мошин дастрас намоед. сеюм мошини фурӯши мо Opel Astra F мебошад, ки соли бароришаш 1994, объёми мотори 1.6, сӯзишвориш бензин газ, коробка педачаш механика. дар ҳаминҷо соҳиби мошин гуфтааст, бародаро мошин соза, ягон камбудӣ надорад, 4 баллон нав, аккумулятор нав, люкс центр замок, задни камера, мотор модул. қарор дорад ин мошин дар ноҳияи Данғара. нархи мошин 24 000 сомонӣ. ба рублиу зира гардонем 154 000 рубл мешавад. телефонҳо барои тамос 552 55 77 70. маълумоти бештарро аз соҳиби мошин дастрас намоед. чорум мошини фурӯши мо Opel Astra F мебошад, ки соли бароришаш 1996, объёми мотори 1.6, сӯзишвориш бензин газ, коробка педачаш механика. дар ҳаминҷо соҳиби мошин гуфтааст, мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. яксола ҳуҷҷат, кондитсионер, люк, цвет, папирус, бисёри бад арзон намешавад. қарор дорад ин мошин дар шаҳри Душанбе. нархи мошин 34 800 сомонӣ. ба рублиу зира гардонем 224 000 рубл мешавад. телефонҳо барои тамос 988 33 33 62. маълумоти бештарро аз соҳиби мошин дастрас намоед. панҷум мошини фурӯши мо Opel Zafira мебошад, ки соли бароришаш 2003, объёми мотор ДВД, сӯзишвориш бензин газ, коробка педачаш механика. дар ҳаминҷо соҳиби мошин гуфтааст, краска родной, мотор ДВД, гази Евро 4, обогрев сидений, дета электропакет, як даст мошина, ягон камбудӣ надорад. қарор дорад ин мошин дар шаҳри Душанбе. нархи мошин 55 000 сомонӣ. ба рублиу зира гардонем 354 000 рубл мешавад. телефонҳо барои тамос 96 22 70 22. маълумоти бештарро аз соҳиби мошин дастрас намоед. шашум мошини фурӯши мо Opel Astra F мебошад, ки соли бароришаш 1992, объёми мотори 1.8, сӯзишвориш бензин газ, коробка педачаш механика. дар ҳаминҷо соҳиби мошин гуфтааст, мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. мошин камбудӣ надорад, задагии пусидагӣ надорад. қарор дорад ин мошин дар шаҳри Душанбе. нархи мошин 23 000 сомонӣ. ба рублиу зира гардонем 148 000 рубл мешавад. телефонҳо барои тамос 001 10 65 33. маълумоти бештарро аз соҳиби мошин дастрас намоед. ҳафтум мошини фурӯши мо Opel Astra F мебошад, ки соли бароришаш 1996, объёми мотори 1.6, сӯзишвориш бензин газ, коробка педачаш механика. дар ҳаминҷо соҳиби мошин гуфтааст, дар ҳолати хуб қарор дорад. яксола ҳуҷҷат дорад, бо 4 баллони зимнӣ дигар нав дорад. қарор дорад ин мошин дар шаҳри Душанбе. нархи мошин 30 000 сомонӣ. ба рублиу зира гардонем 193 000 рубл мешавад. телефонҳо барои тамос 938 82 67 52. маълумоти бештарро аз соҳиби мошин дастрас намоед.
8 ماشین فروشی موپل Astra F باشد که سالی برای 6998 объем мотор 1.6 سوزش فروش بنزین گاز коробка передач механика дар ҳамин ҷо соҳиби мошин аст. ماشین در حالت خوب قرار دارد. 6 ماه ҳамаи ҳуҷҷатош ҳаст. 100%. салон тоза. 4 электропакет кондитсионерш кор мекунад. قرار دارد این ماشین در شهر دوشنبه. نرخ ماشین 42000 сомонӣ ба рубли зира гардонем 270000 рубл мешавад. телефонҳо барои тамос 201 11 99 99. маълумоти бештарро аз соҳиби мошин дастрас намоед. نه ماشین فروشی موپل وکترا به باشد که سالی برای 6996 объем мотор 1.6 سوزش فروش بنزین коробка передач механика дар ҳамин ҷо соҳиби мошин аст. ماشین در حالتی بهترین قرار دارد. ماشین کمبودی ندارد. زدگی پوسیدگی واریدکردگی ندارد. قرار دارد این ماشین در شهر دوشنبه. نرخ ماشین 30000 сомонӣ ба рубли зира гардонем 193000 рубл мешавад. телефонҳо барои тамос 901 70 79 94. маълумоти бештарро аз соҳиби мошин дастрас намоед. 10 ماشین فروشی موپل وکترا به باشد که سالی برای 6996 объем мотор 1.6 سوزش فروش بنزین گاز коробка передач механика дар ҳамин ҷо соҳиби мошин аст. мотор 1.6 простой. ماشین در حالت خوب قرار دارد. زدگی کمبودی ندارد. قرار دارد این ماشین در کانی بادام. نرخ ماشین 30000 сомонӣ ба рубли зира гардонем 193000 рубл мешавад. телефонҳо барои тамос 927 25 82 88. маълумоти бештарро аз соҳиби мошин дастрас намоед. 11 ماشین فروشی موپل وکترا به باشد که سالی برای 6999 объем мотор 1.8 سوزش فروش بنزین گاز коробка передач механика дар ҳамин ҷо соҳиби мошин аст. ماشین در حالت خیلی خوب قرار دارد. کузов задагӣ пусидагӣ ندارد. کمتر нарӯшка کار دارد. кондитсионер کار мекунад. документҳо 6 моҳи дигар. قرار دارد این ماشین در شهر دوشنبه. نرخ ماشین 32000 сомонӣ ба рубли зира гардонем 206000 рубл мешавад. телефонҳо барои тамос 909 99 99 21. маълумоти бештарро аз соҳиби мошин дастрас намоед. 12 ماشین فروشی موپل Astra F باشد که سالی برای 6994 объем мотор 1.6 سوزش فروش بنزین گاز коробка передач механика дар ҳамин ҷо соҳиби мошин аст. ماشین در حالت خوب قرار دارد. 8 моҳи дигар ҳуҷҷат дорад. тонировкаш ҳам 8 моҳи дигар. срочно пул дар кор. قرار دارد این ماشین در گیسر. نرخ ماشین 30000 сомонӣ ба рубли зира гардонем 193000 рубл мешавад. телефонҳо барои тамос 915 13 13 91. маълумоти бештарро аз соҳиби мошин дастрас намоед. 13 ماشین فروشی موپل Astra G باشد که سالی برای 6998 объем мотор 1.6 سوزش فروش بنزین коробка передач автомат در ҳамин ҷо соҳиби мошин аст. ماشین در حالت خوب تکنیکی قرار دارد. ماشین کمبودی ندارد. زدگی پوسیدگی ندارد. ماشین واگن قرار دارد این ماشین در شهر وحدت. نرخ ماشین 43000 сомонӣ ба рубли зира гардонем 276000 рубл мешавад. телефонҳо барои тамос 908 55 55 13. маълумоти бештарро аз соҳиби мошин дастрас намоед. 14 ماشین فروشی موپل وکترا ام باشد که سالی برای 6995 объем мотор 1.6 سوزش فروش بنزین گاز коробка передач механика дар ҳамин ҷо соҳиби мошин аст. در حالت خوب قرار دارد. گاز و بنزین کار میکند. تخص موتورش بوچیدگی با ارزان میشود. قرار دارد این ماشین در شهر دوشنبه. نرخ ماشین 19800 сомонӣ ба рубли зира гардонем 127000 рубл мешавад. телефонҳо барои тамос 555 55 65 31. маълумоти бештарро аз соҳиби мошин дастрас намоед. 15 ماشین فروشی موپل Astra G باشد که سالی برای 6998 объем мотор 1.6 سوزش فروش بنزین گاز коробка передач механика дар ҳамин ҷо соҳиби мошин аст. дар ҳамин номеро занг занед. Astra G караван шишаи қафо тонировка дорад. خریداری конкретни биёбин маслиҳат мекунем. قرار دارد این ماشین در شهر دوشنبه. نرخ ماشین 50000 сомонӣ ба рубли зира гардонем 321000 рубл мешавад. телефонҳо барои тамос 919 19 40 49. маълумоти бештарро аз соҳиби мошин дастрас намоед.
16 мошини фурӯши Opel Vectra ам мебошад ки соли барори 6991, объем мотори 1.6, сӯзишвориш бензин газ, коробка передачаш механика. дар ҳаминҷо соҳиби мошин гуфтааст мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад, техас мотор надорад, дигар ягон камбудӣ надорад, мошин дар ҳолати хуб қарор дорад. ин мошин дар кони бодом. нархи мошин 16500 сомонӣ дар рубли зира гардонем 106000 рубл мешавад. телефонҳо барои тамос 927 60 28 00. маълумоти бештарро аз соҳиби мошин дастрас намоед.